салом алейкум ҳар як шунавандаи реп мухлиси батл нами чанд хашид батлора мебинем ягон батли соз нестай дар эптиҷи барои ми гуфтем батл организова кунем дар шаҳри Турсунзода Регарда дар 4 микрорайон ресторани Хабиби нами повороти чида 5 микрорайон гардиши 5 микрорайонда ки намедуна омонҷон қати бастер бо я батли дига мешава ӯ худшон видео мекунам мебине мақсади батл мақсади ма ҳами ма 3 сол дар реп набудам ина дар байни 3 сол яктай тарафи Регар баромад карда номро вардаги нами бачаши ман мехостам қатиш просто ку бисанҷем дани момент Регарда ки че ки репа пеш бурдеста и ки номуш то зира истода хелгине тамом амкам ба основной мақсадам пиар кардани студия кушодем дар Регар Wolf Sound Records якум профессиональни студия дар Турсунзода барои ми бо ҳаматона таклиф мекунам бе номеро 936 36 82 36 номерои студия тамом дар батлам ҳамин номерора чӣ кунен студия элм мешава кстати студия элм мешава 27 феврал соати 15:00 даромад ҳамагӣ 10 сомон або ҳамин дам нахону аймон сум бигирен нахону нарзем 10 сомон аз мақсад ки биен мешава батл кстати бо як чизи дига ногуфта намонем дар баймон сум мондагием сумаи пурраша намегем чанд суми мондагием 50,000-60,000 короче касе бурид амиқа сум қати мерава ё бепул мерава хай в любом случае батл дар бен живой ину хеле мешавада ё чӣ мешавад хай короче ҳаматарафа мешава ҳамаи шуморо интизорем бо мегум 27 феврал соати 15:00 батл мешава дар шаҳри Регар 4 микрорайон бывший Парвиз то есть ози Хабибия тамом раунд